аз хатоие ки байни мардуми мода ҳаст, ин вақте ки мо чӣ кор мекунем, намози азони бомдод шид, баъди азони бомдод одамо чӣ кор мекунанд, риштаи сафеду сиёҳ дар даст мемонанд, нигоҳ мекунанд фарқ кардан метавонанд ё не. Фарқ кардан ки натавонистанд, мегӯянд ҳазе хӯрдан мумкин аст. Ин хато аст. Мисол мо бояд бидонем ки риштаи сиёҳу сафед дар ояти Қуръон омадагиай, не ки ин ба маънои хайтатани баязу наҳар, ин рӯшании рӯзай, риштаи сафеда далолат мекунад ва саваду лайл, торикии шаб, ин риштаи сиёҳ. ин ба маъни ифтор кардан ё рӯзаро маҳкам кардан маънӣ надорад. Барои ҳамин вақте ки мо мебинем ки масалан азоне ки бомдод шид, вақтше муайян мекунем, пеши азони бомдод я 10 дақиқа пеш бояд чӣ кунем, бас кунем хӯрданаву аз пайи рӯза шавем. Худо ҳар яке моро нигаҳ дору аз олимои ба амал бакунад. Алҳамдулиллаҳи роббил аламин.